Ин кӯчаву паскӯчаҳои зебои деҳаи Сарипули ноҳияи Тоҷикобод ёде аз хотироти ширини ҳофизи халқии Тоҷикистон Иброҳим Кобулиро ба ёд меоранд. Устод Иброҳим Кобулӣ соли 1926 маҳз дар ҳамин хона ба дунё омадааст, яъне ин ҷо қадамҷои ӯст. Гуфтан мумкин аст, ки дар ҳамин водии Рашт ягона касе буд, ки як сабки хоси худро дошт. Вай ҳам овози ширадори барҷаста дошт, инчунин вай як фарқи сурудхонияш, эҷодиёташ аз дигар ҳофизони водӣ дар он буд, ки умуман аз дигар ҳофизони ҷумҳурӣ дар он буд, ки вай матни сурудҳоро пурра мехонд. Ман пурсон мешидам аз устод, ки иқа суруд оҳангҳое ки шумо тайёр мекунед ё сурудҳое ки аз бар кардаед, ҳаминҳоро чӣ хел, бо кадом роҳ, чӣ хел аз бар мекардед? Баъд мегуфт, ки ҳамин роҳ, масофаи байни ҳамон мактаби ҷои кор мекардагиву ҳамин хона 1 километр зиёдтарак буд. Баъд мегуфт, ки аксарияти ҳамин сурудҳоро ман дар ана ҳамин роҳ то мактаб рафтан ва аз мактаб то ҳамин ҷаро омадан сурудоро аз ёд мекардам, аз бар мекардам ва акн оҳангбандии онҳоро ба қолаби оҳанг даровардани вая. Ва албатта, иша худмон шоҳид будем, ки дар ҳамин хона инҷа, дар ан ҳамин лави ҳамин дарёи шӯху пуртуғёне ки шумо дида истодед, ана дар ҳамин ҷа ҷои хонаи алоҳидае дошт, ки дар ҳамон хонаи алоҳида медаромаду баъд бисёр вақтҳо моро ҳам фарёд мекард, ҷеғ мезад, биёӣ мегуфт. Баъд мерафтем, дар атрофаш мешидем, бачаҳо дар атрофаш мешидем. Баъд ҳамон оҳиста оҳиста ҳамон суруди аз баркардагишона ё ки ҳамон назм, матни аз ёд кардагишона баъд дар оҳанг медароварданд, кор мекарданд, кор мекарданд. Шаб мешуд, шаб мешуд, то як ғоти шаб кор мекарданд, кор мекарданд, то ба дараҷае ки мо, ки азбаски хурдсол будем он вақтҳо, моро дар паҳлӯш хоб мебурд, моро дар паҳлӯш хоб мебурд ва ӯ бо ҳамун оҳангтайёркунӣ машғул буд. Як вақт бедор мешудем, аллакай саҳар шудааст. Ин як бору дубор не, дар ҳамин тӯли давраи хурдсолиамон, намедонам, ака аз даври 5-солаву 6-солагиам бошад, айкай бошад, то давраҳои ҳамин мактабхониамон ана ҳамин кора намебуд. Дар ҳамон паҳлӯи падар вай машқ мекард, дар садои мусиқии ҳамон моро хоб мебурд, вай кор мекард ва кай бас мекард, кай тамом мекард, бедор мешудем, мо аллакай дар ҷойгоҳҳои дарахти хобамон хобем. Ишқ як дунё шарар дорад, намедонӣ магар, ин шарар, ин дил хатар дорад, намедонӣ магар. Ишқ як дунё шарар дорад, намедонӣ магар, ин шарар, ин дил хатар дорад, намедонӣ магар. Эй санам, бо ин ҳаловат ғамза кардан бо рақиб, эй санам, бо ин ҳаловат ғамза кардан бо рақиб дар дили ошиқ асар дорад, намедонӣ магар, дар дили ошиқ асар дорад, намедонӣ магар. Вайро ҳофизи халқии Тоҷикистон, шодравон Акашариф Ҷураев Дида вайро ба шогирдӣ қабул мекунад. Чандин сол ҳамроҳи вай эҷод мекунад. Дар даҳаҳои адабиёт ва санъати тоҷик дар шаҳри Москва дубор иштирок мекунад. Чандин ордену медалҳо дорад. Аммо бо тақозои замон вай боз ба ноҳияи худ меояд ва дар ин ҷо то охири умр ҳамчун омӯзгор дар мактаби деҳа фаъолият кард. Аммо вайро мардум на ҳамчун омӯзгор, балки ҳамчун овозхон мешинохтанд. Як шахсе буд, ки одами хоксор буд. Дар тамоми маъракаҳои ноҳиявӣ, дар қишлоқҳо, дар тӯйҳои фарзандҳои мо иштирок мекардам ва ман бо ҳамроҳии устод ҳамчун навозанда кор мекардам, доиранавозаш будам. Мо шашта бародарем, шашта бародар будем. Албатта хаяка ҳамамо аз якдигар бо синни сол фарқ мекардем. Чорта писари калонӣ, ки қариб байнамон дусолӣ аз якдигар фосила доштем, ҳамин чор кас бисёр вақтҳо ҳамин мешинонду баъд ҳамин як диторчаа ки майда буд, як диторчаи майда буд. Мо ҳамин доим дар вақтҳои холигӣ мо диторчаи майда қатӣ и худи падарам ситор қатӣ менавохтанд, сурудхонӣ мекарданд. Баъд ҳамун думбираи майда буд, ҳамун думбираи майда қатӣ баъд мо ҳамин гирифта ҳамин нохун мекардем, нохун мекардем, гарчанде ки садои мусиқӣ як тараф мерафт, садои сухани мо дигар тараф мерафт, садои фарзи матни мо дигар тараф мерафт. Ба ҳар ҳол кӯшиш мекардем, ки ҳамун бихонем, ҳамун садомона бирорем. Муҳимаш он буд, ки бояд ки мо садоро мебировардем. Падар аз байни мо интихоб карда бояд ки мегирифта. Баъд ҳамин ниҳоят ман дар хона писари дуюм будам. Вақте ки бо навбат сурудхона мекардем, аввал акам суруд мехонд, баъди вай ман мехондам, баъди ман бо як дута додари дигарам будам, уно мегирифтанд мехонданд, ки ҳамин аз байни ҳамонҳо бештар таваҷҷӯҳ ба ман мекард. Ҳамин интихобан мана мегуфт, ки бояд ки ҳамин идомадиҳандаи ана ҳамин ҳунари сарояндагӣ ва идомадиҳандаи касби ман бояд худат бишавӣ. Як хотираи бисёр аҷоиби дигар дорам. Раҳмати падар нақл мекард, ки давраи баъд аз сари он ки акаи онҳо Борони Кобулӣ, яке аз сарояндаҳои машҳури Раштонзамин, ки пеш аз инқилобам сарояндагӣ мекардааст ва бо бисёр ҳунармандони ҳамон вақт ҷамъ мешиданд, робита доштанд, ҷамъ мешиданд, дар як ҷо базмҳои маҳфилҳо меростанд, баъд ба якдигар ҳамин хел сурудҳои эҷод карда якдигара пешкаши якдигар мекарданд. Баъд пешкаши тамошобинони ҳамун давра ва баъд дар маҳфилҳо маъракаҳои ҳамун замонанда пешкаши мардум мекарданд. Ино устод шодравон Мудини Бадриддин, шодравон Сафои Каҷбедӣ, Раҷаби Каҷбедӣ ва ҳамин ҳамдеҳаҳои худамон бо як мусафири дигар буд, ки ваям солҳои барвақттар аз дунё гузаштанд, Хошок Сафар. Ино омада ҷамъ мешуданд, ҳамин хел маҳфил меоростанд, баъд ҳунарнамоӣ мекарданд байни якдигар. Аз инҳо мерос ҳамин падарам аз ваё, аз байни ваё, яъне ки шогирди онҳо падарам буд. Вақте ки дар деҳаи мо ҳамин хел маъракаҳо мешуд, вақте вай меомад, мардум дигар ҷои истода, ҳатто ҷои рост истода набуд. Мардум вайро беҳад гӯш мекарданд, суханони вайро меписандиданд. Умуман гуфтан мумкин, ки вай як чӣ гӯем, як шахсият буд. Устод Иброҳим Кобулӣ як шахсе буд, ки тамоми халқ вайро мешинохт, медонист, вайро ба хубӣ қабул мекарданд ва дар ҳамаи кор чиҳои халқ ва ҳама вақт кору фаъолият мекард. Ҳозир аллакай солҳои зиёд шуда буд, ки ҳамин мактаби ҳунармандӣ, мактаби сарояндагӣ аллакай аз ҳамин ноҳияҳои мо аллакай оҳиста-оҳиста дур шуда буд. Чизое ки аллакай аз байн рафта истода буданд, ҳаминҳоро аз сари нав, чуноне ки шумо соатҳо пеш шоҳид буде, диде ки мо чӣ хел ана ҳамин мактаба, ҳамин мактабе ки аз бобову падар то имрӯз ба мо мерос омада буд, ҳаминро чӣ хел диде ки ба воситаи мана ин насли наврас мо чӣ хел эҳё кардем. Ишқ як дунё шарар дорад, намедонӣ магар. Ишқ як дунё шарар дорад, намедонӣ магар. Ин шарар э дил хатар дорад, намедонӣ магар. Ин шарар э дил хатар дорад, намедонӣ магар. Вақте ки ман аз вай дар бораи чӣ хел ба иҷодиёт шурӯъ карданаш ро пурсидам, вай бисёр нақлҳо мекард. Аз ҷумла гуфт, ки мо аввале ки мактабро тамом кардем, моро аз ҳамин ноҳияи Тоҷикобод бо самолёт савор карда ба Душанбе бурданд. Дар он ҷо ҳамон як лётчик доим ба ман нигоҳ мекард дар даруни самолёт. Баъде ки дар Душанбе фаромадем, вай маро гирифта ба як ҷо бурд. Баъд гуфт, ки ту, ман нигоҳ кардам дар ҳамин самолёт, ту натарсидӣ, ту бояд ки лётчик шавӣ. Баъд ман аз бас ки аз хурдӣ як хеле рубоб, асбоби худсохт доштам ва оянда акнун ҳамин чӣ мекардам, ки бояд ки ҳунарманд шавам. Баъд ман шабона аз ҳамон ҷо гурехтам, аз ҳамон ҷо гурехта ба пеши боз дигар рафиқон рафта, баъд ҳамин ба мактаби мусиқӣ дохил шуда хондам. Ана инҷа давраҳои ниҳоят ҷавонӣ, шояд ки давраи дар хондани таҳсили дар Сталинобод хондани раҳмати устод боша, ай академик Ғафор Ашуров, философи бисёр машҳури тоҷик. Хуб, иам як профессори дигар аст, ин раҳмати падарам аст дар ин акс. Хуб, як сурати дигар дорам, ира хуб дар хотир дорам, давраи донишҷӯиямон буд. Баъд моҳи сентябр буд, дар ноҳияи Ёвон пахта мечидем. Баъд ҳаме дарак ёфтам, ки дар Душанбе конкурси республикавии ҳофизон аст. Баъд ҳамонҷа рафтам, баъд муаллимона илтимос кардем, ки мана ҳамин як рӯз мана ҷавоб битӣ. Гарчанде ки бисёр давраи ҳамин вай буд, ҳамин пахтачинӣ чӣ хел давраи сахт буд, ҳатто як соат ҳам ҷавоб намедоданд, лекин ҳамин бисёр илтимос кардам, ки ҳамин як рӯз мана ҷавоб тиҳ, ҳама ҳиссаи пахтаи мондагиро ман рӯзи дигар омада мечинам, ҳам барам ҳамин консертро тамошо кунам. Ана ҳаминҷа консерти конкурси республикавии ҳофизон, ки дар ҳамонҷа баргузор гардид, ҳозира филармония давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев, ана дар ҳаминҷа ҳамин консерт баргузор гардид. Ҳаминҷа омадам, ҳамин консертро тамошо кардам. Бо саҳари барвақт бо мусафеда мулоқот кардем, дидем, бо як дуомон дод, бо гаштем, бо ба пахтачинӣ рафтем. Аз миёни ин қадар ашёе ки аз устод Иброҳим Кобулиев боқӣ мондааст, ман як чизро пайдо кардам, ки таърихи зиёда аз 75 сол дорад. Ин ҳам соат мебошад, ки чӣ тавре ки шумо мебинед, ин соат дар тӯли ҳаёт ва фаъолияти устод Иброҳим Кобулиев дар ҳама ғаму шодии зиндагиаш ҳамроҳ буд. Кат кате ҳаст, ки ман фақат болои ҳамин ката дигаргун кардагӣ ҳастам. Худи кат бисёр таърихи кӯҳна дорад. Аз солҳои 40-уму 50-уми асри гузашта буд. Камакак ина бо ба тартиб андохта ҳамин хел кардем. Дар инҷа бисёр ҳунармандон, дар ҳамин хонадонанда бисёр ҳунармандони маъруфи тоҷик, аз он ҷумла устод Зафар Нозимов қадам ранҷа карда чандин маротиба, устод шодравон акай Одина Ҳошим чандин маротиба, ҳар як сафари ҳунарие ки ба водии Рашт устод Одина Ҳошим ба водии Рашт мекард, албатта аз падарам хабар мегирифт. Як шаб қатъи ҳамин устод менишастанд, суҳбат мекарданд. Хотирае дар хотир дорам, ки ҷавон будам, ҳамон ҳозираш мана акай Файзалӣ ҳаст, ҳамин дастаи ҳунарие ки омадагӣ буданд, як маротиба мира хушрӯ дар хотир дорам, ва ё дар таги боғ нишастанд. Ҳамин шодравон акай Одина Ҳошим қатъи ҳамроҳи падарам дар даруни ҳамин хона даромаданд. Соатҳои тӯлонӣ ҳамин чароғашон мешист, ҳамин кала ба кала нишаста суҳбат мекарданд, то ҳатто ки ҳамаи он шариконе қатъишон омада, ҳамроҳое ки қатъишон омада буданд, ҳамаи онҳо хоб карданд, вале соатҳои дуру дароз ана хел дар хона даромада ё ки дар ҳамин кад нишаста суҳбат мекарданд бо якдигар. Аз ҳама саҳифаҳои зиндагӣ ва аз ҳама чизҳои эҷодкардаи худи якдигар ба якдигар нақл мекарданд, суҳбатҳои тӯлонӣ доштанд. Ҷалоли Икромӣ ки ана дар ҳамин ҷа омада нишаста, ман ҳамин ҷа як чизи бисёр таърихӣ дар дасти ман ҳозир ҳаст. Ана ҳамаи оинаҳое ки мебинед, ана ҳамаи оинаҳоро устод Ҷалол Икромӣ вақте ки раҳматӣ мусафеди падарам ҳамин китоба гирифт, як чизеро хонданӣ шид, ки андак дар хондан вай шид, ки аз кисаш ана ҳаминҳоро бировард. Устод Ҷалол Икромӣ аз кисаш ҳаминҳоро бировард, ки гуфт: чашмота азоб натӣ, раҳматӣ мусафеда, гуфт: чашмота азоб натӣ, бигӣ ҳаминҳоро аз ман. Ана ҳамино ҳамаи оинаҳое ҳастанд, ки аз устод Ҷалол Икромӣ то имрӯза ҳастанд, мондагӣ ҳастанд. Онон ки кӯҳан буванду онон ки наванд, ҳар як пайи якдигар якояк бишаванд. Ин мулки ҷаҳон ба кас намонад ҷовид, рафтанду равему боз оянду раванд. Афсӯс ки гулрухон кафан пӯшиданд бо нолаву оҳ, аз хотири якдигар фаромӯш шуданд, гаштанд фано. Онон ки ба сад забон сухан мегуфтанд аз илму фунун, оё чӣ шуниданд ки хомӯш шуданд, рафтанд паноҳ. Эй чархи фалак харобӣ аз кинаи туст, бедодгари шеваи деринаи туст. Эй хок агар синаи ту бишкофанд, пас гавҳари қимате ки дар синаи туст. Ё раб зи гилам сириштаи ман чӣ кунам, пашму қасабам тириштаи ман чӣ кунам, ҳар неку баде ки ояд аз ман ба вуҷуд, ту бар сари ман навиштаи ман чӣ кунам. Хушо бар ҳоли он нафароне ки ҳунармандони асилро баъди даргузашташон ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунанд. Иброҳим Кобулӣ 20 ноябри соли 2000 аз дунё даргузашт, вале ин дарвоза ҳамеша барои меҳмонон ва дӯстдорони савту наво боз аст.